Чӣ лаҳзаҳое ки дар зиндагӣ туро гум кардам, аммо ту ҳамеша канорам будӣ. Чӣ дақиқаҳо ки ҳузурат ро фаромӯш кардам, аммо ту фаромӯшам накардӣ. Чӣ соатҳое ки ғарқ дар шодӣ ва ғурур туро ки пушти ҳама комёбиҳоям будӣ аз ёд бурдам, аммо ту ҳамеша ба ёдам будӣ. Чӣ рӯзҳое ки дар худ фурӯ мерафтам ва дар ғуссаҳое ки фикр мекардам ту барои талофии корҳои бадам фиристодӣ дасту по задам, аммо ту ҳамеша коре кардӣ ки ба салоҳи ман буд. Худоё, вақти хаста аз ҳама ҷо ва ҳама кас ноумедона ба ту паноҳ овардам, ту паноҳам додӣ. Вақте аз одамҳои дуру барам дилам гирифт ва дунё ғамҳояш ро бароям арзонӣ кард, ту ба қалбам оромиш додӣ. Худоё, ту бо ҳузурат ба хандаҳоям ҳадаф, ба гиряҳоям далел, ба зиндагиям умед ва ба нафасҳоям ранг додӣ. Вақти қалбам тапид, ту ҳама азамату бузургият ро дар қалби кӯчаку хастаам ҷо додӣ. Вақти дӯстонам дарди дилашон ро бароям гуфтанд ва ман холисона рӯ ба даргоҳат барояшон дуо кардам, фаҳмидам ки ғаму ғуссаҳои дигарон бораш сангинтар аз ғуссаҳои худам аст. Он вақт дар вуҷудам ширинии ба ёди дигарон буданро чашидам ва вақте бароям бахшидӣ ва аз ман гирифтӣ, фаҳмидам ин муодилаи зиндагист, на ғусса хӯрдан барои надоштаҳояш, на шод будан барои доштаҳо. Ва вақте ба аъзои надоштаҳо бароям чизҳои дигаре додӣ, он вақт ба бузургӣ ва меҳрабоният бештар пай бурдам ва фаҳмидам бештар аз он чӣ ки ҳастӣ бояд меҳрабон бошӣ. Ай Худои ман, хеле дӯстат дорам ва ба хотири ҳама неъмотат сипосгузорам. Ба хотири доданҳоят, надоданҳоят, гирифтанҳоят, ки доданҳоятро неъмат, надоданҳоятро раҳмат ва гирифтаҳоятро ҳикмат мепиндорам. Худоё, чӣ лаҳзаҳое ки дар зиндагӣ туро гум кардам, аммо ту ҳамеша канорам будӣ. Чӣ дақиқаҳо ки ҳузурат ро фаромӯш кардам, аммо ту фаромӯшам накардӣ. Чӣ соатҳое ки ғарқ дар шодӣ ва ғурур туро ки пушти ҳама комёбиҳоям будӣ аз ёд бурдам, аммо ту ҳамеша ба ёдам будӣ. Чӣ рӯзҳое ки дар худ фурӯ мерафтам ва дар ғуссаҳое ки фикр мекардам ту барои талофии корҳои бадам фиристодӣ дасту по задам, аммо ту ҳамеша коре кардӣ ки ба салоҳи ман буд. Худоё, вақти хаста аз ҳама ҷо ва ҳама кас ноумедона ба ту паноҳ овардам, ту паноҳам додӣ. Вақте аз одамҳои дуру барам дилам гирифт ва дунё ғамҳояш ро бароям арзонӣ кард, ту ба қалбам оромиш додӣ. Худоё, ту бо ҳузурат ба хандаҳоям ҳадаф, ба гиряҳоям далел, ба зиндагиям умед ва ба нафасҳоям ранг додӣ. Вақти қалбам тапид, ту ҳама азамату бузургият ро дар қалби кӯчаку хастаам ҷо додӣ. Вақти дӯстонам дарди дилашонро бароям гуфтанд و من خالصانه رو به درگاهت برایشان دعا کردم، فهمیدم که غم و غصه های دیگران بارش سنگینتر از غصه های خودم است. آن وقت در وجودم شیرینی به یاد دیگران بودن را چشیدم و وقتی برایم بخشیدی و از من گرفتی، فهمیدم این معادله زندگی است، نه غصه خوردن برای نداشته هایش، نه شاد بودن برای داشته ها. و وقتی به ازای نداشته ها برایم چیزهای دیگری دادی، آن وقت به بزرگی و مهربانیت بیشتر پی بردم و فهمیدم بیشتر از آنچه که هستی باید مهربان باشی. ای خدای من، خیلی دوستت دارم و به خاطر امن نعماتت سپاس گذارم، به خاطر دادنهایت، ندادنهایت، گرفتنهایت.